ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворот то охирш тамошо мекунем, бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. Мошинҳо аз ваз 21099 саршудагӣ то BMW семёрка ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 141 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошинҳо хеле бисёр мебошад ва хеле инамаркашам бисёр аст. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Camry ки соли барояш 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 4 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 90000 сомонӣ. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. кондитсионераш кор мекунад, американка боз мебошад, алиш намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Land Rover Sport ки соли барояша 2014 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш дизел мебошад. объём мотораш 4 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 428000 сомонӣ. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. чихеле ки мебинед тозаака 4 баллони нав дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад BMW пятёрка ки соли барояша 2019 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 3.0 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 418000 сомонӣ. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. чорум Mercedes-Benz S-Class соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 5 литр. коробка передач вариатор. нархи мошин 180000 сомонӣ. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагиам надорад. айвагона задни камера дорад. фуллай. агар харидори аниқ бошед, гуфтагие ки ин дар пеши мошин савдо мекунем. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Lexus Rex ки соли барояша 2018 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш гибрид мебошад. объём мотораш 4-5 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 520000 сомонӣ. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. дӯстони азиз, чихеле ки мебинед дар сурат нав тофтеса
گفتگی که علیش نمیشود. اگر خریداری عمیق باشید مرحمت رقم‌هایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. و کسانی که در کانال ما تازه را ابونه شدگی نیست ابونه شوید. در ویدیو ما لایک را بگذارم. ما میگذاریم بعد دیگر ماشینی فروشی که شما بسیارتر انتظارشون هستید. باری خطر ویدیو نوار را تا آخرش تماشا میکنید. ششم، شورلت کروز سال برایش 2012 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کانی بادام. سوزشوارش بنزین خالیه. ابیوم موتورش 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 50000 сомония. ранги мошин кабути осмон ранга. кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. алиш шам мешавад. гуфтагие ки агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти. ҳафтум, Opel Caravan простой соли бароришаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвориш бензин газ мебошад. абиём мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 22000 сомония ки ба рубл бигардонӣ 155000 рубл мешавад. мошина гуфтесае ки мотор ходовоиш зуд конденсионер дорад и да электропакета. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Infiniti ки соли бароиша 2013 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холия. абиём мотораш 5.0 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 400000 сомония. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. чихеле ки мебинен нав тофтеса срочна фурӯхта мешавад. ин нархи охиринаш бадай и боз алиши ҳам аст ба ягон хона дар шаҳр. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedan ки соли бароишаш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензин газ мебошад. абиём мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 19500 сомония. ба рубл бигардонӣ 137000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. кузаш сидан мебошад. мошин срочна фурӯхта мешавад. мотораш нав кардагӣ бидай қатъии краскаш. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, BMW семиёрка соли бароиша 2017 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш дизел. коробка передач автоматика. абиём мотораш 4.0 литр. нархи мошин 495000 сомония. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан мебошад ки мошин нав тофтест. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. чихеле ки гуфтам навай полни фулай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Toyota Corolla соли бароиша 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҷайҳун қумсангир. сӯзишвори бензини холия. абиём мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 65000 сомония. ранги мошин серебристия. кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 12.
ВАЗ 21099 соли бароиш 10003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад ки авион мотораш 1.6 коробка пердач механика. нархи мошин 15000 сомони ба рубл бигардонед 106000 рубл мешавад. ранги мошин сервиси мебошад кузаш сидан. мошина ҳамаҷош 100% гуфтеса тонировкаш қатъи документош тамом шудагӣ буда. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозиро обуна шудагӣ неста обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. 13 ВАЗ 2110 соли бароишаш 2007 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия. авион мотораш 1.7 коробка пердач механика. нархи мошин 21000 сомони ба рубл бигардонед 148000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеста ягон камбудӣ надорад. чихеле ки мебинед тоза актофтеста 1 сола ҳуҷҷат ва тонировкаш мебошад ки гуфтагие ки бисёр ғам натем бисёр арзонам намешавад. танҳо 20000 мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии мо мебошад и Audi A6 ки соли бароишаш 2016 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. авион мотораш 3.0 литра коробка пердач автоматика мебошад. нархи мошин 315000 сомони ранги мошин сиёҳ аст кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. дӯстони азиз гуфтагие ки ман худам харидам мошина худам фурӯхтесамаш. яъне агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.